ганҷи сурх. табиат моро бо ҳаво, бо гармиву сафову атр, бо гиёҳу растаниву меваю оби поки худ табобат мекунад. хушҳолӣ мебахшаду даво, нерӯ медиҳад. маводи махсусе омода намудем бо номи ганҷи сурх, пиромони фестивали анор ки чанд рӯз пеш дар шаҳри норак дар ҷамъияти дороии масъулияташ маҳдуди боғи анор баргузор гардида буд. анор тӯҳфаи боғҳои тоҷикистон, заррае аз сурхии табиат барои зиндагии солим. на танҳо барои лаззати хоси худ машҳур аст, балки ба саломатӣ фоидаи зиёде дорад. аз замонҳои қадим то имрӯз анор дар байни мардуми тоҷик ва дигар кишварҳои шарқ бо хусусиятҳои шифобахшиаш шинохта шудааст ва онро гули дастурхони миллии худ мешуморанд. фестивали мазкур низ бо мақсади муаррифии ҳосили фаровони анорпарварони маҳаллӣ, инчунин ҳифз ва рушди анорпарварӣ дар минтақа доир гашт. آزمون انار و ما خیلی خوب گذشت. خوشبختانه دختران و یعنی شرکت کنندگان آزمون همینطور ما پیش مهمان‌ها رو خوب پیش‌برد گرفتیم و فعالانه اشتراک نمودیم و همینطور سزاواری جای گشتیم و در این مهمانی یعنی در این فستیوال یعنی در دسترخوان شربت‌ها شیرینی‌ها از انار آماده شده یعنی به مهمانان پیشنهاد نمودیم و همینطور سزاواری جای این گشتیم. фестивал фазои гарму идона дошту бо намоиши навъҳои гуногуни анор, озмунҳои шавқовар ва барномаҳои фарҳангӣ ғанӣ гардида буд. читале ки медонем ҷонибони зани тоҷик аз анор метавонанд бисёр чизҳоро омода созанд. мисол метавонанд ки дар хӯришҳо истифода баранд ва ҳаминтар аз донаи анор метавонанд ки чизҳои шифобахш истеъмол кунанд. ҳаминтавр шарбатҳо тайёр карда метавонанд. ба мо ин анор чизи хуб мебошад. имрӯз ба рӯзи фестивали анор ҳама духтурон ҷамъ шуда иштирок карданд. боғбонҳои тоҷик аз қадимулаён бо парвариши анор шӯҳрат доранд. ин мева дар тоҷикистон дар мавзеъҳои гарм, махсусан дар водиҳои хатлон, суғд ва баъзе ноҳияҳои дигар дар фасли тирамоҳ пухта мерасад ва бо маззаи ширину андак турши худ машҳур аст. боғпарварони тоҷик онро як меваи нодир мешуморанд ва барои парваришаш меҳнати зиёд мекунанд. ин ҳама меҳнату ишқ ба кор сабаб мегардад ки анори тоҷикӣ ҳамеша дорои таъми хос ва сифати аъло бошад. анор дар таомҳои тоҷикӣ ҷойгоҳи хос дорад ва аз он хӯрокҳои гуногуне омода мекунад. аксаран барои ороиш ва намуди зебо гирифтани шириниву хӯришҳо донаҳои анорро истифода мекунад.